салому алейкум ва кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро тамошо карда истодааст. Бародаро чӣ ки мо якум конкурсмона гузарондем, мутаассифона ягон камбудӣ нашид ва пули ҳамаро мо гузарондем ва боз ҳам бисёриҳо хоҳиш карданд ки як бори дига ҳамин хел конкурс кунем, яъне ки конкурсе ки шумо медоред 10 подписчик ва соҳиби ҳар 10 подписчик одаме ки даровард 100 рубл мешавад. бародаро 10 подписчик медоред 100 рубл. Медонед хай бози якум ама силкаша описанида мемонам, медоред тамошо мекунед чӣ хеле правилош ва ишам ранги ҳамвай 10 подписчик медоред ва масалан медоред подписация мекунанд на канал 100 рубл сали ҳар 10 подписчик шумо мегиред. чӣ қадаре ки подписчик даровардед ҳамон қадар мо дахта ҳисоб мекунем ва сумшона ҳатман шумода мегзаронем ва бозиро бисёре ба долга масалан намекашем, продолжение бисёриш намекунем, ҳамаги як ҳафта мемонем бозиро ва муддати як ҳафтада шумо метонед чӣ қадаре ки хоҳиш дорем, масалан кадомет ки боз сай доре ягон чӣ метонанд дуру зиёд медоранд, масалан подписация мекунанд, аммо айноми шумо ҳатман не ки дар комментария салом нависанд ки айноми кадом канал омадан, масалан ё ки номи шумо барои ки мо айҷа нигоҳ карда бутонам ки кадомаш айноми ки омадагиай, ё ин ки шумо медоред масалан ҳамун дӯстотона мегӯед просто вақте ки чӣ кардан даромадан подписация кардан скриншот мекунам, айн инҷа мемонам номерои ватсапма ва ватсапи мада равон мекунам ё ки хитонда равон мекунад, шумо мада равон мекунед. ин миқадар кор дора, ягон мушкилӣ надора, правилош ҳана миқадар фақат тамом, ягон правилаи душвор нест. 10 та подписчик медоред подписация мекунад, скриншот мекунад ва ё шумо да равон мекунад, мада равон мекунед ё ки прямо ин номерои ватсапда метавонанд ки равон кунанд. сари ҳар 10 подписчик 100 рубл. ва кадоме ки хоҳиш дорам марҳамат, ягон чи маҷбурӣ нест бародаро. ана ҳамин видеое ки дидесен, ана ҳамин канал да мактаби блогерида масалан медорен ва обуна мешен ва соҳиби сум мешен. ягон чиша нафаҳмидем бо ҳатман дар комментария нависен ва мо боз ҷавоб медиҳем ба саволҳои шумо. удачи всем барори кор омада.